вақте ки бача будам канори модарам мехобидам ва ҳар шаб як орзу мекардам. Масалан, орзу мекардам бароям асбоби бозӣ бихарад. Мегуфт мехарам ба шарти ин ки бихобӣ. ё орзу мекардам биравам бузургтарин шаҳрҳои дунё. Мегуфт мебарамад ба шарти ин ки бихобӣ. Як шаб пурсидам агар бузург бишавам ба орзуҳоям мерасам? Гуфт мерасӣ ба шарти ин ки бихобӣ. ҳар шаб бо хушҳолӣ мехобидам. ин қадар хобидам ки бузург шудам ва орзуҳоям кӯчак шуданд. дишаб модарамро хоб дидам. пурсид ҳанӯз ҳам шабҳо қабл аз хоб ба орзуҳоят фикр мекунӣ? Гуфтам шабҳо намехобам. Гуфт магар чӣ орзуе дорӣ? Гуфтам ту ин ҷо бошӣ ва ҳеҷ орзуе надошта бошам. Гуфт сайи худамро мекунам ба хобат биёям ба шарти ин ки бихобӣ. беҳтарин неъмати ҳастӣ ин модарон аст. бидонед азизони дил.